ин ва дигар хабару гузоришҳои бостоби васеъ ҷамъияти дошта дар барномаи имрӯза ҷой дода шудааст. Убайдулло Ашуров, сокини 43-солаи ноҳияи Муъминобод, нашаҷаллобе ки мехост аз тиҷорати сиёҳ даромад ба даст орад, аз ҷониби милитсияи суғд ғофилгир шуд. дар натиҷаи амалиёти махсус аз ӯ 4 кило 225 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш мусодира шудааст. 4 кило 225 грамм воситаи нашадори нави ҳашиш вазни умумии маводҳои мухаддирест ки ҳангоми коркарди ахборот ва гузарондани чорабиниҳои оперативӣ кормандони шуъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддирӣ раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд аз нашаҷаллоб Ашуров Убайдулло Суннатуллоевич соли таваллудаш 1979 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Балхобии ноҳияи Муъминобод дар ҳудуди шаҳри Душанбе мусодира намуданд. Ин нафар ки қаблан бо ҳамин ҷурм дар Федератсияи Россия суд шудааст, такроран амалеро иҷро намуд ки бо ба дасти милитсия афтодан сарнавишташ куллан тағйир хоҳад ёфт. барои фоидаи мусб ба даст овардан ман ба ҳамин даст кор ба ҳамин воситаҳои нашадор задам. хай ин фоида надорад, ин ҳамаш оқибаташ ин ва ҳама ҷавонҳо ҳама дам мегӯянд ки ба ин корҳо даст назананд. коркартҳои махсуси оперативии милитсияи суғд ки дар доираи талаботҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ амалӣ карда шуд, аз оқибати зараровари воситаи нашадор ҷомеаро ҳифз намуда, боз як нашаҷаллоби ҷӯёи даромад аз тиҷорати сиёҳро дастбастаю сархам назди қонун сохт. Нисбати гумонбаршуда Убайдулло Ашуров бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, чорабиниҳои оперативию тафтишотӣ барои муайянсозии шахсият ва боздошти нафарони равона гардидааст ки ахбороти оперативӣ оиди алоқамандии онҳо бо ҷинояти мазкур ҷой дорад.